марҳилаи навро аз яке аз иншоотҳои боҳашамати пойтахт маҷмаи Истиқлол оғоз намоем. 8 сентябри соли 2022 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар вазъияти тантанавӣ майдони Истиқлол ва маҷмаъаи рамзи Истиқлолро ифтитоҳ карданд. аз даромадгоҳ то нишон 30 метр мебошад, нишонаи 30 солагии истиқлолият мебошад. аз нишон то тоҷ 91 метр соле ки мо истиқлолиятро ба даст овардем, рамзи истиқлолият мебошад. дар ошёнаи якуми манораи Истиқлол гӯшаҳои махсус барои гузаронидани намоишгоҳҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ пешбинӣ гардидааст. аз 14 деворнигорае ки қабати якуми ин биноро рӯпӯш кардааст мебинад, аз таърихи мардуми тоҷик, аз таърихи қавмҳои ориёӣ пурра огоҳӣ пайдо мекунад. ташрифи меҳмонони хориҷӣ ба иншооти мазкур на танҳо муаррифии симои муосири пойтахтро тақвият мебахшад, балки барои густариши муносибатҳои фарҳангӣ ва сиёсӣ заминаи мусоид фароҳам месозад.